ассалому алейкум тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам ки як мисол биёрам барои ҳама он духтаракое ки дар командаи ма кор мекунанд. ма я обучение харидам ва як шахсе ки барои мо омӯхт беҳад чизи муҳима барои худам гирифтам. инами сантиметрай ма 31 солаем. ай ҳами ина ма 31 солаем. ма 31 солаем. ма мехоҳам ки то 45 солагӣ ма кор кунам, дальше дига кор накунам. дальше ма фақат бигем зиндагии хубу хушрӯ дошта бошам. ин мненияи ма ҳай. шумо то чанд солагитона мехоҳед кор кунед, шумо ҳам сантиметр гирена. фикр ақидаҳои худтона нависта, айрӯи сантиметр бигем ки хушрӯ када бинависена. шумо чанд соли дига кор кардан мехоҳед, шумо бубурен ҳамун қашан. ма 31 солаем, мехоҳам ки то 45 солагӣ ма кор кунам тамом. ина то 45 солагӣ ма 14 сол мемона. 14 солае ки ма дами 14 сол бояд захираи бигем ки пирима кунам. конечно дар дунё мо ҳамамон абадӣ нестем. мо чанд умр мебинем намедонем, лекин обязательно давраҳои пиримона фикр кардан дар кор. ба аҳмиди фарзанд, падар, модар, бача, духтар шудан дар кор нест. ин фикри май дар ҳамин замона ки дар момент асри 21 рафтаистад. ин 14 сол 7 солаш ба хов мегузара. я фаромӯш агӣ хоҳ рӯзона боша, хоҳ шабона боша, все равно хов мерем. 1 2 3 4 5 6 7 солаш ба хоб мерава. 1 2 3 4 5 6 соли дигаш монд. значит 13 сол будай. 6 соли дигаш монд. ай ҳами да ҳами 6 сол бигем ки 1 солаш дар раҳ рӯ мерава, 1 соли дигаш да саршӯвӣ, саршона кунӣ. анам хеле да мерава обозӣ дар ҳаёти мо важния. 1 солаш. 1 соли дигаш барои авқотпазӣ, пасудашӯвӣ ҳам хеле мерава. 3 соли дигаш мемона. 3 соли дигаш мемона. ҳами 3 сол ма анами 3 сола бубурена дар кашлокотон монен. шумо 3 сол вақт дорем ки дар ҳами 3 сол ма 3 сол вақт дорам ки дар ҳами 3 сол захираи пирима кунам. 1 секунди зиндагиро баргардонда намешава. шумо нашинен ждат накунед ки як кас шуморо тела куна, маҷбур куна ки кор куна. барои чӣ шуморо як каси дига тела куна, маҷбур куна ки шумо кор кунед ки ин ҳаёти шумо. шумо мехоҳед беҳтарин зиндагиро дошта бошед. шумо мехоҳед ки ҳаёти беҳтарин барои шумо барои худтон бигузаронед. шумо мехоҳед ки фарзандои шумо дар мактабои олӣ нағз бихонанд. 3 сол мигем ма 3 кӯдак дорам. ма 3 сол вақт дорам ки барои ҳар 3 кӯдакам оқибатшона фикр кунам, дар куҷо мехонанд, дар кадом институт, дар куҷо. ма духтарма хонанданиям первый очередь. дар ин момент ма 2 хона дорам, бо як хонаи дига дар планом ҳаста. барои ҳамин қадр ҳар як соати мо миллион рубл меистад. агар ки мо ҳавая бо роҳи туғрӣ истифодаш барем, кино тамошо кунем, дугонабозӣ кунем, сериал тамошо кунем, бемаънӣ мегузара. анами ҳар як сухани мара гӯш кунем ки ман ин суханоро ба пул харидам. фикр ақидаҳои худтона бурорем ки шумо ҳозир кор кардан дар кор ё ки баъд.